тавре ки маълум аст, дар ҳафтаи сипаришта дар чемпионати Англия дастаи Манчестер Сити аз нав ба бохт рӯбарӯ гардид. Дар маҷмӯъ агар бигирем, ин панҷумин шикаст барои шогирдони Хосе Гвардиола аст. Мехостам таҳлил баррасии мавзӯъҳои ин ҳафтаро маҳз аз ҳамин бозӣ оғоз кунем, дидори дастаҳои Манчестер Сити ва Тоттенхэм. Бубинед, давраи танаффусе ки барои рӯзҳои ФИФА муайян шуда буд, ин чиз ҳам кӯмак накард. Илова бар ин тамдиди шартнома аз сӯи Хосе Гвардиола ҳам шояд як ангеза мебахшид ба футболбозон то ин ки дар ин рақобат нисбатан беҳтар ҳунарнамоӣ кунанд. Вале ин чизҳоро ҳам мо надидем. Бар замми ин дар майдони хонагии худ даста дучори чунин бохти калон мешавад. Мехостам дар бораи омилҳои чунин шикасти дастаи Хосе Гвардиола барои бинандагон иттилои бештар медодед. хуб, албатта пеш аз ҳама бояд донист ки он факторе ки новаста ба чанд бохти паёпай бозам шартномаи Хосе Гвардиола тамдид карда мешавад. Ин худ аз он дарк медиҳад ки дар даста ба ӯ боварӣ доранд. Ва агар барои мисол мо қиёс бинамоем, қаблан дар дастаи Челси Поттер буд, ҳангоме ки 5 бох паёпай буд, ӯро аз вазифа ронданд ва ҳама медонист ки ӯ дар Челси наметавонад Челсиро ба як сатҳи нав барорад. Вале агар айни замон мо барои мисол Ситиро ва ҳамин 5 бохти паёпайро бигирем, маълум аст ки бозам Хосе Гвардиола ба ҳамон гӯем ки ҳолати қаблии дастаи мазкурро бармегардонад. Ҳама сола дар як марҳилаи муайян Манчестер Сити чунин мушкилиро дорад. Албатта ба монанди соли ҷорӣ ва марҳилаи ҷорӣ набуд, чунки 5 бох паёпай дастаи мазкур надошт ягон маротиба ва худи Хосе Гвардиола дар ҳамин даста. Вале айни замон ҳамин чиз мушоҳида мешавад. Аммо боварӣ аст ки ҳамин даста бозам ба формаи қаблии худ бармегардад. Барои ин чӣ лозим аст? Набудани Родри ин албатта яке аз сабабҳои асосӣ мебошад ва баъдан ӯ яъне мувозинатро нигоҳ медошт ва айни замон баланс дида намешавад дар Манчестер Сити, хусусан дар маркази майдон. Ва баъдан дар хатти дифоъ мушкилое ки айни замон ҳастанд, онҳоро натавониста истодааст Хосе Гвардиола ҳал кунад, ҳаллу фасл бинамояд ва ҳамин мушкилие ки дар хатти дифоъ ва дар хатти нимниҳоя дида мешавад, баъдан гӯем ки ба хатти ҳамла ҳам таъсир мерасонад. Чунки дар он ҷо ҳам мо Эрлинг Ҳоландро дар бозиҳои муҳим дар ҳар ҷое ки ӯ лозим аст намебинем, яъне голҳои лозимиро ба самар намерасонад ва агар Ҳоланд гол намезанад, дигарон ҳам айни замон дар сатҳи паст қарор доранд. Яъне як бора омилҳои зиёде ҳастанд ки ба Манчестер Сити зарар оварда истоданд. Барои мисол қаблан агар Ҳоланд гол намезад ё пеш аз он Агуеро гол намезад, нафарони дигаре пайдо мешуданд ки ҳамин масъалаи гол заданро ҳал мекарданд. Фил Фоден буд, хуб Давид Силва пештар буд, Илкай Гюндаган буд, Бернардо Силва, ҳама ин бозигарон гол мезаданд, вале айни замон гӯё ки баъд аз омадани Ҳоланд ин нафарони дигар гол заданро фаромӯш карданд, масъалаи гол заданро ба Эрлинг Ҳоланд монданд ва ӯ гол намезанад, дигарон ҳам гол зада наметавонанд. Фоден айни замон ягон голу ассист дар Премер Лига Англия надорад ки ин албатта худ гувоҳи он аст ки чӣ гуна дар сатҳи паст бозигари мазкур дар мавсими ҷорӣ қарор дорад. Чӣ гуна хатти нимҳимоя дар намудани Кевин Де Брюйне ва Родри заиф аст. Де Брюйне гоҳи ворди майдон мешавад, боз ҳам барқарор шудааст, вале ин ҳам кӯмак нарасонида истодааст. Аммо новоста ба ҳама ин мушкилое ки айни замон дастаи Сити дорад, ман боварӣ дорам ки Гвардиола бозиро дар хатти дифоъ ҳал хоҳад кард ва баъдан дар фасли зимистонаи трансферӣ як бозигари хатти нимҳимояи дифоӣ, яъне як опорник ҳатман лозим аст. хуб, чӣ гуна ки Гулрӯз ишора кард, ин албатта ки ҳамин нокомиҳои даста аз ҳамон камбудиҳое ки дар дохили даста ба миён меояд, аз ҳамин чиз ба вуҷуд меояд. Дар хатти дифоъ воқеан мушкилои хуса дорам. Масалан дар бозии бо Тоттенхэм агар шумо аҳамият дода бошад, бисёри ҳамлаҳои дастаи Тоттенхэм аз он ҷое сурат мегирифтанд ки дар он ҷо масалан мавқеи Кайл Уокер аст ки он қадар дар формаи хуби варзишӣ қарор надорад ва ба ҷои ӯ Рико Льюис боз мекунад, агар хато накунам. Он бозингар ҳам ба он талаботҳое ки дастаи сохтаи Гвардиола бояд ба он ҷавобгӯ бошад, ба ӯ ҷавобгӯ нест. Он ҷое ки ҳамино боз мекунанд. Хуб, албатта ки мураббиҳо ва он масъулоне ки дар дастаҳои дигари англисӣ ҳастанд, ҳатман ки як ҷои ҳамун чӣ мегӯянд заифии дастаи Манчестер Ситиро ҳатман пайдо кардан мехоҳанд. Ин як. Дуюм ин чиз, ман ҳамирӯз дар расонаҳои иттилоотӣ хориҷӣ сар задам, расонаҳои иттилоотиро дар он ҷо мегуфтанд ки ин яке аз мушкилиҳои дастаи Гвардиола ин синну соли бозингарон аст ки онҳо масалан пештар бубинед ки чӣ гуна бо фишори баланд бозӣ мекарданд футболбозони дастаи Манчестер Сити. Вале ин чиз агар ба таври 100% не, вале ба таври 20% ин чиз дар костагӣ мешавад дида дар ҳайати дастаи Манчестер Сити ки онҳо масалан дар фишор овардан
андакес заифтар шуданд ва онҳо пеш меоранд набудани Родриро. Албатта ки Родри яке аз фигураҳои асосӣ дар Манчестер Сити буд ки дар фишорҳо ҳамон касбан, яъне ки будани Родри дар фишор ҳатман ба дастаи Манчестер Сити кӯмак карда метавонист. Хуб, феълан ҳама бигем бори сари ба қавле бигем Родри карда истоданд, вале баргашти Родриро ҳатман интизор шудан лозим аст. Ва дуюм факторе ки ман ба гурӯз розӣ шуда метавонам ин Эрлинг Ҳоланд аст. Эрлинг Ҳоланд он нафаре буда наметавонад ки масалан чӣ гуне ки дигар бозингарони Манчестер Сити Фил Фодену дигаро зуд ба фишор ҳамроҳ мешаванд, ҳатто ба хатти дар вақти лозима ба хатти дифоъ бармегарданд. Ҳоланд ин чизро иҷро карда наметавонад. Хуб, мушкилот хеле зиёд аст. дар аввали мавсим ҳам вақте ба хотир меояд, Родри дар моҳи август аз саф берун монда буд як муддати муайян. онҷо ба ҳар ҳол натиҷаҳо бад набуданд ва худи Ҳоланд пайдарҳам рекордҳоро ба қайд гирифт, чун дар баъзе аз бозиҳо 3 голи зад. дар моҳҳои августу сентябр бениҳоят сермаҳсул буд ин футболбоз. баъдан Родри як муддат баргашту боз аз саф берун монд. мушкилиҳо гӯем ба тозагӣ хуруҷ карданд ва давоми 5 бозии охир аст ки мо чунин бохторо мебинем. Аслан бо чемпион дар Англия чунин ҳолат аз соли 1956 ин тараф иттифоқ наафтодааст ки пайдарҳам дар 5 бозӣ онҳо мағлуб шаванд. Инчунин дар Лигаи Чемпионҳо ҳам кори даста тавре мебинем чандон хуб барор нагирифта истодааст. Агар парвез аз мавзӯъ камтар берун бароем, масалан ту ба зури зур будани Гвардиола дар миёни ҳамаи мураббиҳое ки дар масалан Аврупо ҳастанд дар топ 5 чемпионат зур аз ҳама бартар, яъне ки зур будани боварӣ дорӣ? ман бовар дорам ва гуфтам аллакай ки Хосеп Гвардиола баргардонда метавонад. Не ҳама метавонанд. Барои мисол Поттерро мисол овардам ки дар Челси баъди 5 бохт ӯро аз вазифа гирифтанд, аммо дар Сити баръакс баъд аз 4 бохти пайопай шартномаи нав пешниҳод мекунанд. ин аз он дарак медиҳад ки ба ҳамин нафар боварӣ аст ва акнун фикр дорам бар он розӣ шуда метавонем ки будани Родри чӣ гуна аҳамияти бузург дорад. Дар як барнома Фирдавс бо ҳамроҳи Имонбек гуфтанд ки набудани як бозигар ҳеҷ таъсире дошта наметавонад. Ман дар ин ҷо гуфтам ки масалан баргашти Родриро ман бесаброна интизорам, кани баргашти ӯ метавонад ки таъсир гузорад ба ҳамин нокомиҳои лекин ин чиз ин мавсим намешавад. бар намегардад. Родри ин маълум аст, аммо не ҳатто дар набудани Родри акнун бояд агар ин хел бошад бояд Манчестер Сити то омадани Родри бояд ба худ набиёрад. Агар як бозингар ки масалан вай асосӣ бошад, бояд Манчестер Сити як то охир мавсум бояд умеди худро канад. Не, акнун бояд як ҷойгузини ӯ пайдо шавад, як нафаре биёд ки ҳадақал 50% иттилоъ доданд ки ба ҷойгузин надорад ва шумо ба ҳамин чиз розӣ ҳастед ки масалан Родри ҷойгузин надорад. Бинед барои мисол Роналдо аз Реал Мадрид рафт, баъд чи дигар Реал Мадрид аз ҳамаи мусобиқаҳо номи худро бигирад, дигар иштирок накунад, ё Месси аз Барселона рафт, дигар тамом Барселона барнахӯрад. Роналдо аз Реал Мадрид рафт, дастаи Реал Мадрид қариб 1 сол 2 сол ба худ наомада буд. 1 сол ба худ наомада буд. Аммо Манчестер Сити шумо бовар доред ки 1 сол ба худ намеояд. Не, Манчестер Сити нигоҳ кунед. Айни замон 5 бохти пайопай, ин худ аз он дарак медиҳад ки Манчестер Сити бехуд аст, пароканда аст. Ва сабаби асосиаш Родри аст. Яке аз сабаби асосиаш Родри аст. Як нафар гӯем ки ба порагӣ 100% сабаби асосӣ буда наметавонад. Ҳатто Месси ва Роналдо ҳам сабаби асосӣ нестанд дар ҳама ҷо. Аммо як нафаре ки ҳадди ақал 50-60% кори Родриро карда битавонад, ин натиҷа хоҳад дод. Натиҷаҳои дастаи Сити беҳтар хоҳанд шуд. Барои мисол Матео Ковачич аст дар Манчестер Сити ки ӯ ҳам осеб дорад ва бо сабаби осеб ӯ ҳам айни замон ширкат карда наметавонад дар бозӣ. Яъне ӯ ҳам мисли ширша хеле нозук аст, тез мешканад, тез осеб мебардорад. Агар барои мисол Ковачич сиҳату саломат бошад ва барқарор бошад, натиҷаҳои Сити барои мисол беҳтар хоҳанд шуд. Не ба он ҳадде ки бо Родри бошанд, вале беҳтар хоҳанд шуд. ва чизи дигар дар мавсиме ки дастаи Манчестер Сити қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шуда буд, хотиратон бошад, Ҷон Стоунс дар марказ бозӣ кард, дар якҷоягӣ бо Родри ва кӯмаки зиёд расонида буд ин футболбоз. ҳамин футболбоз ҳамин мавсим барқарор нест. Инчунин дар аз рӯи маълумотҳо дар моҳи январ трансфери асосие ки мешавад Мартин Субименди аст, ҳамон ҷойгузини Родри дар дастаи мунтахаби Испания аз дастаи Реал Сосидад бояд ба Манчестер Сити даъват карда шавад. Аммо фикр мекунам ки ин ҷо масалан фақат Родриро баҳона кардан намешавад. Барои чӣ? Барое ки он бозие ки Манчестер Сити масалан қаблан нишон медод чанд бозингаронаш осеб мегирифтану ҳамун бозии мукаммал, ҳамун бозии комиле ки Гвардиола дошт доим ба роҳ мемонд, ин чиз дида намешавад. Масалан 4 гол задани Тоттенхем фикр мекунед ба кадом сабаб буд? Ба сабаби ки Родри набуд? Не, 4 вақте ки ба дастаи ту 4 гол мезанад ё ки дар хатти мушкил
ё ки дар хатти дифоъ, хатти дифоъ бояд инҷо нақши асосӣ бозӣ кунад. Манчестер Сити хатти дифоъш онқадар хуб кор намекунад. Чиз дигаре ки ҳамлагарон ба вақте ки мушкилӣ аст, дар ҳамон як бозӣ вақте ки мушкилӣ дорад як даста, ҳамлагарон вақте ки ба хатти дифоъ ҳамроҳ намешаванд, кӯмак намекунанд, ин мушкилӣ калон мешавад, махсусан барои Манчестер Сити бори даставо. Ман фикр мекунам ки ин як проблемаи умумӣ аст ки дастаи Манчестер Сити феълан ҳамон марҳилаи суқути худро паси сар мекунад. бале ҳамин таврам аст, вале танҳо як чиз дар ҳамин ҷост бинед ки ҳамин футбол гӯем ки айни замон як занҷира аст. Барои мисол як нафаре ҳаст ки хатти нимҳимояро ба хатти дифоъ пайванд мекунад, як нафаре ки хатти нимҳимояро ба ҳуҷум пайванд мекунад ва дар Манчестер Сити ҳамин нафар Родри буд ва ана ҳамин пайваст набудану баланс надоштани хатти нимҳимоя бо дифоъ меорад ба чунин ҳуҷумҳое ки Тоттенхем дорад. Барои мисол Тоттенхем мебиёяд, як пайванди байни ҳамин ду хат нест, яъне бинед ки фазо гӯем пространство ки бо истилоҳи русӣ мегӯянд хулӣ мемонад, фосила хулӣ мемонад байни хатти дифоъ ва хатти нимҳимоя, дарҳол бозигарон ба ҳуҷум мегузаранд, яъне ин гуна бозиҳо мешаванд ва худи Тоттенхем ҳамеша Ситиро мағлуб мегардонад дар мо ин чизро мебинем. Ё то Гвардиол мегирад як дифоъгаре ки гӯем ки дифоъгари хеле олӣ аст айни замон, мегирад пасро ба рақиб медиҳад, бозигарони Тоттенхем албатта инро истифода хоҳанд бурд, ё ки сон хемин тӯбро мегирад, дарҳол се нафар ӯро ҷамъ мекунанду Медисонро тоқа мемонанд. Се нафар ҳама меоянд гирд мекунанд сон хеминро, так пас медиҳад ба Джеймс Медисон ки Медисон дигар дар Премер Лига Англия бозӣ мекунад, дар Медиалига бозӣ намекунад ки ин ҳолатро гол назанад. Инҷо бахти футболӣ фикр мекунад. ҳама ёд гирифтанд. Футболбозони калидии Манчестер Сити ки мавсими гузашта хеле хуб ҳунарнамоӣ карданд, мисли Фил Фоден, Жереми Доку, ин мавсим дар сатҳи бениҳоят паст бозӣ доранд. Доку аслан зиёдтар осеб мегирад, Фоден дар майдон ҳаст, аммо гол намезанад. Ё худи Викинг бояд гол занад. Акнун Викинг ба ҳар ҳол агар мо гӯем ҳамун голҳои ӯро ба ҳисоб гирему дар тамоми рафти мавсими имсола тақсим кунем, натиҷаи ӯ аз нигоҳи оморҳо бад нест. 12 гол дорад. Бале, дар маҷмӯъ Лигаи Чемпионҳоро ҳам гирем, бад нест. Хуб, ҳамин нокомиҳои худи Манчестер Сити аслан аз Тоттенхем шурӯъ шуда буд ва тавре мебинем боз бо Тоттенхем идома ёфта истодааст. 5 бозӣ қаблан аз ҷоми Лигаи Англия дастаи Манчестер Ситиро аз ҳамин тим берун карда буд.